салом алейкум бародари азиз, салом алейкум ба кулли мардуми муҳоҷир ва мардуми мусалмони тамоми дунё. бисёртар менастем ки бародар фақат рекламаҳо дар тарафи Москва. Ки бародари азиз, ман худам дар шаҳри Москваам, барои бисёртар одамои Москва чӣ мекунам, мерам видео мекунам. Ина марҳамат бародари ҷойи кор дар шаҳри Санкт-Петербург. Шкатур и кафел, кадоме ки устоҳай. илтимос бо як бор дига мардуми муҳоҷир илтимос хоҳиш мекунам, номерои акай Алиҷоне фақат усто боши, шкатур ё кафела метони илтимос ҳам одамо занг бизанем, акарам ғам натен мақсад чӣ хеле худам дина видео мондам илтимос кардам ки усто занг бизане, занг мезана ака аз рабо чи наме занг мезана дига чи намегиран ака мақсад илтимос хоҳиш мекунам каси устои документ дори илтимос ҳам одамо занг вақти акарам нагирен. Ана каси дар шаҳри Санкт-Петербург метро парк Победа да ҷои ховам дора, ҳамҷо обшиши ҷои хов дора, марҳама шкатур ё ки кафел кор кардан метавонӣ. Бо маълумоти пурра номеро занг мезанед акай Алиҷон, усто бошед, илтимос хоҳиш як бор дига ҳамчун бародарона ана багуфтанин ҳастам ки бародари азиз, илтимос як бор дига шумо ҳамчун бародар ҳам устоҳо занг бизанен документ доштагии одамо. Ана як хоҳиш дига ами ки хеле пабратски ягон чӣ мегӯянд оз як он калтака палтака дурен ба онта лайка бизанен карочи ва чӣ фикри дорен, ақидаи дорен дар комментарий ҳатман бинависед. иншоалло тамоми Россия кор шид. муроҷиат медад номерои худам. ана номерои болода мемонам, номерои хидмат билето ба тамоми дунё дорем. билетои самолёт тамоми дунё ҳаст билет. нами номеро да муроҷиат ки номерои хидмат билетои бародари азиз. а номерои поёмдагӣ номерои акай Алиҷон дар шаҳри Санкт-Петербург, яъне бисёриҳо Питер мегӯянд. марҳамат на ҷои кор бародари азиз занг мезанем устоҳо ҷои кор. а барои билето марҳамат номерои хидм занг бизанен. марҳамат на корой мақсад барои устоҳо кор. иншоалло тамоми ами Россия муроҷиат кунанд ки интари кор дорем. реклама ки реклама мо бародари азиз бе пулай, бе ташвиш. фақат муроҷиат ки кору нам конкретни боша. марҳамат на бародаро рекламаи тарафи мо мекунем. худованд ҳаматан нигоҳбон боша. дар охири як чӣ гуфтам ки чашми душмано кур шава. ҳама вақт дӯст бошен. хеле шағол мирғ набошен, аяқиб ханҷар назанен. фақат мардак шидан дар кор. алҳамдулиллоҳ мегӯянд, не ки рӯи як хелат сиёҳ. худованд ҳаматан нигоҳбон боша.